салом алейкум бародарҷон. Созе нағзем. Ака ман нашуд ҳамун автобус занг задестам. Акаҷон ҳамун автобус қад мешавад Тоҷикистон рафта? Граница чӣ хеле раҳ метиҳан, хам наметиҳан? Документҳо чӣ хеле документ қарафтан дар ки любой прописка надоре меша? Аҳа. Аҳа. иншоалло насиб. Акаҷон номтон? Худшон месупоранд, баъд ҳамчун раҳ мекунанд. гражданин Тоҷикистон метавонад рафта? гражданин Тоҷикистон метавонад, гражданин Россия дахолат метавонад ки граждан дошта боша, дар гранд Тоҷикиш қатъӣ боша. Обши сумш чанд сум акаҷон? мо ба обшиш кор надорем, мо пули билети автобуса шумода мекунем. ҳамун пули автобус 2000 мешавад тамом? 11000. бахшиш 11000 ая? фаҳмо. чӣ ном дорен акаҷон? Дофи дига занг занам бо хайбон ном табигирим. Хуб. Акай Бадр.